салом алейкум бародаро, умедворам ки ҳаматон созин хубен. Ба ҳаматон саломатӣ мехоҳам. дар имрӯза видео оид якчанд таъбири хобҳое ки дар комментария навистанд ҷавоб мегардонем. дар як ҷо баҳазур нишаста видеоро то охир тамошо кунед. ба шумо тамошои бо фароғат таманно дорем. ғарқшавӣ. нафаре ки дар хобаш ғарқ мешавад, ба санҷишу имтиҳони қисмат дучор мешавад ё гуноҳ содир мекунад. чунин хоб ҳушдор аз худованд аст, то ки шахси хобдида тавбаву истиғфор намояд. барои шахси бедин чунин хоб нишонаи он аст ки бори дигар имкони ба худованди бузург имон оварданро пайдо намудааст. риш дар хоб боигарӣ, бузургиву ҳашамат аст. агар мард хоб бубинад ки ришаш дароз шудааст, соҳиби давлату шӯҳрат ва зиндагии серу пур мегардад. дар хоб риши худро тарошида дидан рехтани обу рӯҳу нуфуз аст. ҳар нафаре ки дар хоб ҳам сару ҳам риши худро тарошида мебинад, мушкилаш ҳал мегардад. бемор бошад, шифо меёбад. писарбачаи наврас худро бо риш хоб бубинад, нишонаи бад аст. риши сип-сиёҳ дар хоб ба боигарӣ ишора мекунад. риши сурх хоб дидан аз тақводориву порсоӣ нишон аст. зане ки дар хоб худро риштор мебинад, ҳеҷ гоҳ таваллуд намекунад. рафту зани шавҳардор бошад, чунин хоб дидан нишонаи аз шавҳар ҷудо шуданро дорад. агар зани ҳомила дар хобаш худро риштор бубинад, писареро ба дунё меорад ки баъдан сағира монданаш эҳтимол дорад. риши сафед нишонаи эътибору манзалат аст. шумо бошад.